сол то сол фишорҳои сайёраи замин зиёд шуда ба табиат таъсири ҷиддӣ расонида истодааст. 20 сол қабл таъсири тағйирёбии иқлим камтар мушоҳида мешуд. Он вақт тағйироти обу ҳаво бештар ҳамчун падидаҳои муваққатӣ қабул мешуданд. аммо имрӯз вазъият комилан дигар шудааст. тағйиробии иқлим ба як воқеияти ошкор ва нигаронкунанда табдил ёфтааст. имрӯз вазъи тағйиробии иқлим танҳо таҳдиди эҳтимолӣ нест, он воқеияте мебошад, ки амалан рух дода истодааст. офатҳои табиие, ки қаблан ба назар расида тақрибан дар 10 сол як маротиба ба амал меомаданд, имрӯз пай дар пай рух дода паёмадҳои онҳо то рафт аёнтар мешаванд. мисолҳои харобовар зимни рӯй додани офатҳои табиӣ ва дигар ҳодисаҳои фавқулода зиёданд. солҳои охир сӯхторҳои бесобиқаи ҷангал дар Калифорния, Австралия, Туркия ва минтақаҳои гуногуни олам миллионҳо гектар заминро фаро гирифтаанд. ин ҳодисаҳо натиҷаи мустақими гармшавии иқлим ва хушксолии туронӣ мебошад. таъсири тағйиробии иқлим танҳо ба коми оташ рафтани ҷангалзорҳо набуда, 7 феврали соли 2021 дар минтақаи Уттаракханд як қисми пиряхканда шуда фалокати бузургро ба амал овард. садҳо нафар ҷони худро аз даст доданд, қисми зиёди мардум беманзили зист монданд. дар соли 2022 бошад, дар сархати расонаҳои ҷаҳон обхезии бесобиқаи Покистон буд, ки қариб 3 кишварро зери об монда буд. худи ҳамон сол дар Гренландия садҳо миллиард тонна ях об шуданд, ки нишонаи дигари равшани тағйиробии глобалии иқлим мебошад. ҳамаи ин ҳодисаҳо моро водор месозад нисбат ба ин равандҳо бетараф набуда ба ин масъала назари ҷиддӣ ва воқеъбинона андозем. тоҷикистон, ки маркази асосии ташаккулёбии минтақаи Осиёи марказӣ мебошад, таваҷҷӯҳи махсуси танзими муносибатҳои обиро талаб менамояд. пиряхҳо аз ҷумла Федченко, яке аз калонтарин пиряхҳои қитъа ба шумор рафта, бар раванди таъмини захираҳои обӣ, энергетика ва зиндагии миллионҳо нафари минтақа таъсир мерасонад. ҳамаи ин далелҳои як паёми равшан доранд. иқлим тағйир ёфта истодааст ва таъсири он аллакай эҳсос мешавад. саволи асосӣ ин аст: оё мо барои дарки ҷиддияти ин масъала ва андешидани чораҳои зарурӣ омодаем? дуруд бинандагони гиромӣ, барномаи 4 унсур аст. мо имрӯз ба баррасии ҳамин мавзӯъ мепардозем: таъсири тағйиробии иқлим ба табиат, ба пиряхҳо ва ба ояндаи инсоният. мавзӯи ҳифзи пиряхҳо, омӯзиши илмҳои криосфера ва амалисозии ташаббусҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соҳаи обу иқлим аҳамияти стратегӣ ва ҷаҳонӣ дорад. дар робита ба ин пешниҳод мегардад, ки муассисаи давлатии илмиву таҳқиқотии маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳо ба муассисаи давлатии илмиву таҳқиқотии Институти омӯзиши пиряхҳо ва криосфераи Академияи миллии илмҳо табдил дода шавад. тағйиробии иқлим ба тамоми низоми табиат ва ҳаёти инсон таъсир мерасонад. аз заминҳои кишоварзӣ то боғутокпарварӣ, чарогоҳҳо, олами ҳайвоноту наботот ва тамоми организми зинда зери таъсири тағйиробии иқлим қарор мегиранд. ин раванд пеш аз ҳама бо баланд шудани ҳарорати миёнаи замин вобаста буда, оқибатҳои гуногуни табиӣ ва пайвастаро ба вуҷуд меорад. имрӯзҳо инсоният шоҳиди ҳодисаҳои номатлуби табиат ба монанди тағйиробии иқлим, гармшавии глобалӣ, аз байн рафтани захираҳои обӣ, коҳиш ёфтани пиряхҳои бузург шоҳид гаштааст. бояд қайд кунем, ки табиат хусусиятҳои даврӣ ба худ хосро дорад, ки дар як 30 сола шояд гарм бошад, дар 30 солаи дигар шояд ки сардиҳо ба назар мерасад ва имрӯз мо дар зери таҳдидҳои номатлуби табиат қарор дорем. иқлим худ аз ду омили асосӣ иборат аст, ду омили асосии табиӣ. якум бошад боришот, дуюм ҳарорат. имрӯзҳо мушоҳида мегардад, ки боришоти сахти атмосферӣ ҳам дар қаламрави минтақаҳо кам ба назар мерасад. ва инчунин агар ҳароратро бигӯем,
аз соли 2018 инҷониб созмони умумиҷаҳонии обуҳавосанҷӣ ҳамасола тобистони гармтаринро эълон мекунад. соли 2025 ҳам яъне ки созмони милали муттаҳид эълон кард, ки дар ҳаёти инсоният соли 2025 яке аз тобистонаҳои гармтарин ба қайд гирифта шуд. ва ҳамасола гармшавии глобалӣ таҳдиди хешро ба ҳамаи паҳлӯҳои ҳаёти инсоният мерасонад ва аз як тараф тағйирёбии иқлим вобаста ба хусусиятҳои давраи хеш бошад ва аз тарафи дигар аз таъсири манфии инсоният ба худи табиат рӯи кор меояд. барои мисол имрӯзҳо мо шоҳид гаштем шоҳиди тағйирёбии иқлим аз ҷумла баҳри арал. мебинем ки чӣ қадар масоҳати хешро аз даст дода як биёбони намакпӯшро барои инсоният боқӣ гузоштааст. олимон бар он ақидаанд, ки баъд аз даст рафтани масоҳатҳои баҳри арал ҳамасола то ҳудуди 10 километри атрофи он дар 1 гектар то 3 тонна намак пошида мешавад ва дар раванди тағйирёбии иқлим пайдоиши чангботҳои бесобиқа ва ба маротиб зиёд ба қайд гирифта шуда истодааст. ҳамасола дар даврони пеш бошад, агар 40 сол 50 сол пеш бошад, хокборишҳо ба миқдори 3-4 маротиба дар як сол ба қайд гирифта мешуданд. вале имрӯзҳо бошад бубинед соли 2025 то 68 маротиба хокборишҳо ба қайд гирифта шуд. албатта ин ҳам бошад нишонаҳои тағйирёбии иқлим ва нишонаҳои таҳдиди табиат ба ҳаёти инсоният мебошад. имрӯз тағйирёбии иқлим на танҳо ба муҳити табиии тоҷикистон таъсир расонда истодааст, балки ба тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ таъсири манфии худро расонда истодааст. худи камшавии оби баҳри арал, тағйир ёфтани худи боду ҳавову иқлим, аз байн рафтани пиряхҳо ва об шудани пиряхҳо, ин ҳама мушкилоте аст, ки ба сайёра ташвиши зиёд ворид кардааст. ва хушбахтона президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ояндабини бисёр масъалаҳои глобалӣ ва мушкилоти пешомадаро дарк мекунанд. қариб 30 сол пеш дар бораи аҳамияти об ва дар оянда яке аз мушкилотҳои вазнин буда шудани гардидани проблемаи об ва нарасидани об дар бисёре аз кишварҳо изҳори назар намуда буданд. ва имрӯз мо тариқи воситаҳои ахбори омма мебинем, ки дар бисёре аз кишварҳо мардум аз беобӣ азоб мекашанд, мушкилоти зиёд доранд ва ба ҷомеаи ҷаҳонӣ муроҷиат мекунанд, ки ба онҳо об таъмин намоянд ва ишора менамоянд, ки мо дар саргаи об қарор дорем. яке аз ҷанбаҳои асосии тағйирёбии иқлим ин гармшавии глобалӣ мебошад. тибқи маълумоти илмӣ ҳарорати миёнаи сатҳи замин дар даҳсолаи охир бо суръат боло рафта боиси обшавии пиряхҳо ва яхҳои қутбӣ мегардад, ки дар навбати худ сатҳи оби уқёнусҳоро баланд карда барои кишварҳои соҳилӣ ва ҷазираҳо хатари ҷиддӣ эҷод менамояд ва ин раванд метавонад боиси зери об мондани минтақаҳои аҳолинишин гардад. мисоли равшан дар соли 2022 обхезие, ки дар Покистон дар натиҷаи гармшавӣ аз меъёр зиёди иқлим ва боришот ба вуҷуд омад, ки тақрибан 3/1 қаламрави кишварро зери об бурда зиёда аз 1 миллион хонаҳоро вайрон намуд. ҳазорҳо нафар бесарпаноҳ монданд ва инфраструктурҳои муҳим аз ҷумла роҳҳо, мактабҳо ва беморхонаҳо хароб гардиданд. мутахассисон бо таҷриба ва таҳлилҳои амиқи худ таъкид мекунанд, ки гармшавии глобалӣ сабаби асосии чунин ҳодисаҳо мебошад.
чун баланд шудани ҳарорат ба бухоршавӣ ва боришоти шадид оварда расонида дар навбати худ хатари обхезиро афзоиш медиҳад. ин рӯйдодҳо нишон медиҳанд тағйирёбии иқлим на танҳо як масъалаи назариявӣ, балки воқеияти хатарнокест, ки метавонад дар муддати кӯтоҳ табиат ва ҳаёти иҷтимоии мардумро тағйир диҳад. гармиҳои бесобиқаи соли гузашта ва канда шудани порчаи бузурги пиряхи деҳдал дар ноҳияи Тоҷикобод 25 октябри соли 2025 нишонаи возеҳи тағйирёбии иқлим ба табиат мебошад. ин рӯйдодҳои бо суръати тағйирёбии иқлим ба зиёдшавии офатҳои табиӣ мусоидат мекунад. тӯфонҳои шадид, хушксолӣ, сел, сӯхторҳои ҷангал ва мавҷи гармии шадид дар бисёр минтақаҳои ҷаҳон бештар ба мушоҳида мерасанд. ин гуна ҳодисаҳо на танҳо ба табиат ва муҳити зист, балки ба иқтисодиёт ва амнияти озуқаворӣ аллакай таъсири манфӣ расонида истодааст. дар чанд соли охир тағйир ёфтани низоми боришот, камшавии захираҳои об ва баланд шудани ҳарорат ба паст шудани ҳосилнокии зироатҳо оварда мерасонанд. ин ҳолат метавонад боиси норасоии ғизо ва болоравии нархи маҳсулоти кишоварзӣ гардад. тағйирёбии иқлим инчунин ба гуногунии биологӣ таъсири манфӣ мерасонад. бисёре аз намудҳои наботот ва ҳайвонот наметавонанд ба шароити нав мутобиқ шаванд ва зери хатари нестшавӣ қарор мегиранд. аз байн рафтани экосистемаҳо ба монанди ҷангалҳо метавонад тавозуни табиатро халалдор намояд, зеро дар натиҷаи гармии аз меъёр зиёди ҳаво сӯхторҳо ба вуҷуд омада ба табиат таъсири ҷиддӣ мерасонанд. мисоли равшани чунин офат, ки солҳои 2019-2020 дар Австралия рух дод, ба ҳисоб меравад. дар натиҷаи ин сӯхторҳо зиёда аз 18 миллион гектар замин ба коми оташ рафт, ҳазорон хона вайрон шуд ва миллионҳо ҳайвонот нобуд гардиданд. инчунин даҳҳо нафар ҷони худро аз даст доданд. ин аст таъсири ҷиддии тағйирёбии иқлим ба табиат, ба муҳити зист ва организми зинда. аз рӯи пешгӯии олимон, агар таъсири тағйирёбии иқлим ба мисоли гармшавии глобалӣ барои мисол орем, агар ки то 1.5 дараҷа агар ки ҳарорати ҳаво хеле гарм боқӣ монад, зиёда аз 16% набототи хурд аз байн меравад ва 18% ҳайвоноти нозук ва ҳайвоноти камҷон аз байн мераванд. ҳамаи ин таҳдидҳои табиат ба ҳаёти инсоният мебошад, оиди обхезиҳо ва гармшавиҳо ва сӯхторҳо. ҳамаи инҳо бошад ҳодисаҳои номатлуб дар раванди тағйирёбии иқлим ба қайд гирифта шуда истоданд ва ин омилҳо бошад дар ҷумҳурии Тоҷикистон, чаро ки ҷумҳурии Тоҷикистон як кишвари кӯҳсор мебошад ва аз рӯи мушоҳидаҳои олимон зиёда аз 6% масоҳати ҷумҳурии Тоҷикистон дар баландиҳои зиёда аз 4500 метр аз сатҳи баҳр воқеъ гаштааст, ки маҳз дар ин минтақаҳо пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, ки бо 6% масоҳати ҷумҳуриро дар бар мегиранд, воқеъ гаштанд ва ҳамасола дар пайи ин тағйирёбии иқлим ба ҷумҳурии Тоҷикистон низ офатҳои табиӣ ба қайд гирифта мешавад. барои мисол аз рӯи ҳисоботи кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2025 ба буҷети давлат 25 миллион сомон, яъне ки хисороти аз ҳисоби офатҳои табиӣ ворид гардид. соли 2024 бошад, ин адад ба 165 миллион сомонӣ баробар буд. дар умум мувозинати кори иқлим, яъне ки коста шудааст. дар як тараф обхезӣ, дар тарафи дигари кураи замин бошад хушксолӣ ба қайд гирифта мешавад. дар як тараф бубинед, ки дар минтақаҳое ки ягон маротиба боришоти барф ё ки борон ба қайд гирифта намешуд, имрӯзҳо дар он минтақаҳо барфу борон ба қайд гирифта шудааст ва дар минтақаҳое ки сарсабзу хуррам буд, хушксолӣ ва хокборишҳои зиёд ба қайд гирифта шуда истодааст. сабабҳои асосии чунин сӯхторҳои бузург ба тағйирёбии иқлим вобастаанд. баланд шудани ҳарорати ҳаво, хушксолии тӯлонӣ ва кам шудани намнокии хок ва растаниҳо шароити мусоидро барои сар задани оташ фароҳам меоранд. дар чунин шароит ҷангалҳо зуд оташ мегиранд ва сӯхтор ба осонӣ дар масоҳатҳои хеле калон паҳн мешавад.
таъсири тағйиробии иқлим ба манбаъҳои обӣ низ зиёд мушоҳида мешаванд. Аслан иқлим яке аз омилҳои асосиест, ки ташаккул, рушд ва коҳиши пиряхҳоро муайян мекунад. пиряхҳо танҳо дар шароите ба вуҷуд меоянд, ки дар он миқдори барф аз обшавии он бештар мебошад. яъне ҳар қадар ҳарорат паст ва боришоти барф зиёд бошад, ҳамон қадар шароит барои нигоҳдории пиряхҳо мусоид мегардад. вале дар даҳсолаи охир тағйиробии иқлим, махсусан гармшавии глобалӣ ба ҳифзи пиряхҳо таъсири ҷиддӣ расонида истодааст. баланд шудани ҳарорати миёнаи ҳаво боис мегардад, ки раванди обшавии пиряхҳо суръат гиранд. ҳатто афзоиши ночизи ҳарорат метавонад тавозуни ҷамъшавии барф ва обшавиро вайрон кунад. пиряхҳои кӯҳӣ дар саросари ҷаҳон, аз ҷумла дар Тоҷикистон, минтақаи Ҳимолой, Алп ва Анд ҳасос мебошанд. сабаб дар он аст, ки онҳо дар маркази нозуки ҳарорат ҷойгиранд. ҳатто каме гармшавӣ метавонад боиси обшавӣ бо суръати онҳо гардад. масалан дар Алп таи солҳои охир зиёда аз нисфи ҳаҷми пиряхҳо аз байн рафтааст. дар минтақаи Ҳимолой, ки манбаи асосии об барои миллионҳо одамон мебошад, пиряхҳо бо суръати баланд коҳиш ёфта истодааст. барои мисол дар Килиманҷаро қисми зиёди пиряхҳо дар даҳсолаи охир об шудаанд, дар ҳолате ки пиряхҳои калонтар мисли Перито Марино дар Анд ҳанӯз пурра аз байн нарафтаанд, аммо онҳо низ тадриҷан ҳаҷмашонро аз даст медиҳанд. таъсири ин раванд танҳо ба табиат маҳдуд намешавад, балки ба ҳаёти инсон низ таъсири сахт мерасонад. камшавии пиряхҳо ба захираҳои обӣ, кишоварзӣ, истеҳсоли нерӯи барқ ва таъмини аҳолӣ бо об таъсири ҷиддӣ дорад. масалан дар кишварҳои Осиёи Марказӣ, аз ҷумла Тоҷикистон ва Қирғизистон, оби дарёҳо асосан аз пиряхҳо таъмин мешавад. ҳамчунин дар кишварҳое мисли Перу ва Непал таъминоти об ба аҳолӣ пурра аз оби пиряхҳо вобастаанд. албатта вақте ки дар баробари тағйиробии иқлим омили ба он баробар гармшавии глобалӣ ба қайд гирифта мешавад, таъсири назарраси хешро ба манбаъҳои обӣ ҳаматарафа расонида истодааст. хоҳ ба пиряхҳо бошад, хоҳ ба сарчашмаҳои обӣ ба монанди чашмаҳо, инчунин ба обҳои чоҳҳои амудӣ, обҳои зеризаминӣ. соли гузашта дар як сафари хизматӣ дар шаҳри Самарқанд қарор доштем ва бо чанд сокинон дар суҳбат шудем. онҳо аз кам шудани обҳои зеризаминӣ муроҷиат мекунанд ва мақсад аз ин ки таъсири тағйиробии иқлим ба ҳамаи манбаъҳои обӣ, аз ҷумла ба пиряхҳо низ ба таври назаррас расида истодааст. як пиряхи бузургтарини кӯҳӣ, ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон пиряхи Ванҷах воқеъ гаштааст, дар зери таҳдиди тағйиробии иқлим дар як ҳолати ноустувор қарор дорад. дар ҳудуди 50 соли охир пиряхи мазкур зиёда аз 1 километр забонаи хешро аз даст дода ба қафо ақибнишинӣ кардааст. ва инчунин таъсири тағйиробии иқлим ба сарчашмаҳои обӣ ба монанди аз байн рафтани чашмаҳо, аз байн рафтани чашмаҳои оби ширин бисёр ба назар мерасад ва дар умум гуфта метавонем, ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин раванд гарчанд ташаккулдиҳандаи сарчашмаи обҳои мусаффо бошад ҳам, яке аз кишварҳои осебпазир ба ҳисоб меравад. дар фасли зимистони имсола боришоти барф як миқдор зиёдтар ба қайд гирифта шуд. ин ҳам бошад дар ҳама минтақа не, дар минтақаҳои алоҳида ба қайд гирифта шуда буд ва боришоти барф аз як тараф хуб буд, ба таври назаррас кофӣ буд ва бояд қайд кунам, ки баъд аз гузаштани моҳи зимистон ва бо пайдо шудани хокборишҳо ва инчунин бо гармшавии глобалӣ ва шояд ин тобистон аз тобистони соли 2025 шояд боз гармтар шавад. бинобар ҳамин захираи барфе, ки имсол шуд, дар раванди тағйиробии иқлим ва омилҳои таъсиркунандаи табиӣ фикр мекунам, ки боз ноустувор қарор мемонад. дар марҳилаи аввал бо сабаби обшавӣ бо суръат мумкин аст ҳаҷми оби дарёҳо зиёд шаванд. масалан дар баъзе аз минтақаҳои Ҳимолой ин ҳолат мушоҳида мешавад, аммо дар дарозмуддат вақте ки захираи яхт кам мешавад, сатҳи об поин рафта, захираҳои об коҳиш меёбад. ин метавонад боиси норасоии об, коҳиши ҳосили кишоварзӣ ва мушкилоти энергетикӣ гардад. ҳамин тариқ обшавии пиряхҳо як масъалаи глобалӣ набуда, на танҳо муҳити зист,
балки рушди иқтисод ва амнияти обӣ кишварҳоро низ таҳти таъсир қарор медиҳад. таъсири тағйирёбии иқлим низ ба табиати тоҷикистон зиёд аст. кишвари мо захираҳои бой аз пиряхҳо буда дар таъмини захираҳои обии минтақаи осиёи марказӣ нақши калидӣ мебозад. тоҷикистон дорои захираҳои фаровони табиӣ аз ҷумла обҳои тозаи ошомиданӣ мебошад ва аз ин ҷиҳат дар ҷаҳон мавқеи хосро ишғол мекунад. зиёда аз 60% обҳои минтақаи осиёи марказӣ аз ҳудуди тоҷикистон сарчашма мегиранд. тибқи маълумоти мавҷуда тақрибан 8% масоҳати умумии кишварро пиряхҳо ташкил медиҳанд, ки ҳаҷми онҳо аз ҷараёни солонаи дарёҳо чандин маротиба зиёд аст. ва таъсири тағйирёбии иқлим ба ин манбаъҳои обӣ ва сарватҳои бебаҳои табиат хеле зиёд мебошад. пиряхҳои асосии тоҷикистон дар қаторкӯҳҳои помир ва тиёншон аз ҷумла дар минтақаҳои дарвоз, ванҷ, язгулом ва зарафшон ҷойгиранд. шароити табиии ин минтақаҳо баландии қаторкӯҳҳо ва миқдори кофии боришот барои ташаккул ва нигоҳдории пиряхҳо мусоид мебошанд. дар тоҷикистон яке аз бузургтарин пиряхҳои ҷаҳон пиряхи федченко ҷойгир аст, ки дарозии он зиёда аз 70 километрро ташкил медиҳад. ин пиряхҳо на танҳо манбаи асосии оби ошомиданӣ мебошанд, балки унсури муҳими экосистемаҳои кӯҳӣ ва танзимгари иқлим низ ба ҳисоб мераванд. бо вуҷуди ин тағйирёбии иқлим ба коҳиш ва ақибнишинӣ бо суръати онҳо оварда мерасонанд. бояд қайд кунам, ки пиряхҳои тоҷикистон низ дар раванди коҳишёбӣ қарор доранд. пиряхҳо аз ду минтақа иборатанд: минтақаи ғизогирӣ ва минтақаи коҳишёбӣ. минтақаи ғизогирии пиряхҳо дар минтақаи баландкӯҳ зиёда аз 3500 метр аз сатҳи барф, аз хати барф боло ҷойгир мешаванд. хати барф чи аст? хати барф ҳамон хатест, ки дар охири боришоти имсола ва пеш аз оғози боришоти соли оянда, яъне ки дар охири моҳи август ва аввали моҳи сентябр ба қайд гирифта мешавад. ва дар ин минтақа пиряхҳо метавонанд, ки аз ҳисоби боришоти сахти атмосферӣ ба худ захира ҷамъ кунанд ва ҳар чӣ қадар ки боришоти барф ва боришоти сахти атмосферӣ ба монанди фирнаи барф зиёд ки бошад, ин барои пирях як хусусияти хуб мебошад. пиряхҳои тоҷикистон гарчанде ки аз қисмати забона коҳишёбанд, ҳам дар қисматҳои ғизогирӣ боз майдонҳои нави пиряхӣ аз рӯи натиҷаи корҳои илмии мо ба қайд гирифта мешавад. ва дар минтақаи ховаркӯл як пиряхе ки соли гузашта маркази омӯзиши пиряхҳо бо супориши орозигии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарикони рушд як экспедитсияи байналмилалӣ ташкил намуд ва дар раванди экспедитсия мо дар пиряхи қалъаи Кабуд ҳайати гурӯҳи корӣ дар то чуқури 105 метр намунаи яхро гирифта ба воситаи таҷҳизоти махсус барои озмоиш ба кишвари Япония ва як қисмашро ба музеи байналмилалии пиряхҳо ба кишвари Антарктида фиристода шуд. мақсади гирифтани намунаи ядрои ях ба ин экспедитсия ба шарикони рушд аз он иборат буд, ки омӯзиши иқлими садсолаҳои гузашта. ҳар қабате ки мисол қабате ки мо аз қайр ях ба воситаи асбобҳо ба берун мегирифтем, қабатҳои ях аз ҷинсҳои гуногун ба монанди таҳшинҳои хокборишо ё ки хок ё ки барфи тоза, ҳамаи ин аз як давраи гузариши иқлим шаҳодат медиҳад. ва ин ҳам як боиси хушнудӣ аст, ки намунаи яхи Тоҷикистон дар музеи байналмилалии пиряхҳо дар қитъаи Антарктида яъне ки раҳ ёфт. канда шудани яке аз пиряхҳои ҳаракаткунандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Тоҷикобод, пиряхи деҳтал, ин ҳам бошад яке аз омилҳои таъсири тағйирёбии иқлим ба манбаъҳои обӣ мебошад. пиряхи деҳтал яке аз пиряхҳои ҳаракаткунандаи дараҷаи сеюм ба шумор меравад ва ҳаракатҳои он дар асри гузашта солҳои 1980 инҷониб ба қайд гирифта шуда буд. ва ҳаракати пиряхи мазкурро кормандони маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи Миллии Илмии Тоҷикистон пешакӣ мо огоҳ будем, чаро ки бо воситаи имкониятҳои геоиттилоотӣ мо мушоҳида кардем, ки дар сатҳи болои пирях тарқишҳои калон ба вуҷуд омада буд ва хосатан моҳи сентябр ҳаракатҳои хурд ба назар гирифта шуд ва 25 октябри соли 2025 зиёда аз 2,5 километр забонаи пиряхи деҳтал аз танаи асосии пирях ҷудо шуда ба масофаи 7 километр ба маҷрои хеш
ба сӯи минтақаҳои поёноб ҳаракат кард. Дар экспедитсияи комплекси омӯзиши пиряхи деҳтал 1 декабри соли 2025 ва пирях дар як ҳолати номунтазам ва ноустувор ба қайд гирифта шуд ва мо ба воситаи имкониятҳои геоиттилоотӣ ва истифодаи ҳавопаймои бесарнишин бо мақсади омӯзиш аксгирӣ намудем ва модели пиряхро омода намудем, ки дар натиҷа пирях ҳамчун як пиряхи ноустувор ва номунтазам боқӣ монд. пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пиряхҳои маъмулӣ мебошанд ва пиряхҳои набзонӣ. Пиряхҳои набзонӣ ҳамон пиряхҳое мебошанд, ки ҳар 10 сола вобаста ба ҳамон ҳаракатҳои даврии хеш ва хусусиятҳои хеш вобаста ба хобиши ҷойгиршавии водии онҳо ҳамасола як чанд маротиба дар ҳар чанд сол як маротиба набзиш медиҳанд, яъне ки беқарор ҳастанд. тавре мутахассисони соҳа зикр мекунанд, тоҷикистон аз солҳои 1960 то имрӯз зиёда аз 1000 пиряхро аз даст додааст. пешгӯиҳо нишон медиҳад, ки раванди гармшавии иқлим идома ёбад, ҳаҷми пиряхҳо дар солҳои наздик метавонад беш аз 50% коҳиш ёбад. ҳодисаи бештари обшавии пиряхҳо метавонад ба оқибатҳои ҷиддии экологӣ, иҷтимоӣ ва иқтисодӣ оварда расонад. саммити экологии минтақавие ки дар шаҳри Остона баргузор гардид, пешвои маъзуми миллат таъкиди зиёд дар бораи ҳассосият ва хатарҳои таъсири тағйирёбии иқлим хеле гӯё ки таъкиди зиёд ҳам ҷомеаи ҷаҳонӣ ва ҳам ҷомеаи минтақавиро карданд ва дар ин раванд гуфтанд, ки албатта таъсири тағйирёбии иқлим дар минтақаи Осиёи марказӣ зиёдтар аст ва ин раванд идома дорад. Ва албатта ин омилҳо ҷиҳати дар 30 сол 50 соли оянда агар идома ёбад, агар аллакай албатта таъсири манфии худро ба рушди иқтисодии кишварҳо, албатта ба омилҳои вобаста ба захираҳои обӣ, ба ҳолати пиряхҳо бисёр гӯё ки таҳдиди зиёд дорад. ва албатта дар ин раванд аллакай пешниҳод намуданд ҷиҳати бартараф намудан ва пешгирӣ намудани оқибатҳои тағйирёбии иқлим дар ҷумҳурии Тоҷикистон заминаҳо аллакай фароҳам оварда шудааст, ки ҳуҷҷатҳои ниҳоӣ дар сатҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати қабулизоркунӣ, ҷиҳати барқарор истифодаи нерӯҳои барқароршаванда, омилҳои вобаста ба кам кардани газҳои гулхонавӣ ва омилҳое ки вобаста ба пешгирии хатарҳои офатҳои табиӣ равона гардиданд, албатта қабул гардиданд, ки вале дар сатҳи миллӣ мо тамоми таъсири тағйирёбии иқлимро дар минтақа пешгирӣ кардан наметавонем ва дар ин раванд бояд ки ҳаракати дастаҷамъӣ бошад, ҳам дар сатҳи минтақа, ҳам дар сатҳи ҷаҳонӣ. камшавии захираҳои обӣ ба соҳаҳои кишоварзӣ, энергетика ва таъминоти аҳолӣ бо оби нӯшокӣ таъсири манфӣ мерасонад. ҳамзамон хавфи офатҳои табиӣ аз қабили сел ва кӯчиши яхбораҳо меафзояд. дар 40-50 соли охир масоҳати як қатор пиряхҳои Тоҷикистон ба таври назаррас кам шудааст. Масалан, пиряхи зарафшон зиёда аз 6 километр ва пиряхи гармот тақрибан 4 километр масоҳати худро аз даст додаанд. ин нишондиҳандаҳо танҳо рақам нестанд, онҳо нишонаи равшани тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ мебошанд. хусусан пиряхҳои хурд, ки нисбат ба тағйирёбии ҳарорат ҳассосанд, бо суръати бештар об мешаванд ва ин раванд метавонад дар ояндаи наздик ба нестшавии онҳо оварда расонад. инсоният ҳамеша дар назди ҳодисаҳои табиат оҷиз буд ва имрӯзҳо ҳам оҷиз аст, чаро ки тағйирёбии иқлим бо як фоизи муайян аз ҳисоби худи таъсири антропогении инсоният ба табиат рӯи кор омада истодааст, ба монанди зиёд шудани корхонаҳои синоатӣ ва дар ин раванд зиёд шудани мошинҳои худрав. Ҳамаи ин ба табиат, ба атмосфера
газҳои гулхонаӣ партов мекунад ва яке аз омилҳои асосии тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ ин зиёд шудани ҳамин газҳои гулхонаӣ мебошад. газҳои гулхонаӣ вақте ки ба атмосфера партофта мешаванд ба монанди як парда пӯшида аст ва намегузорад ки гармии дохили замин ба берун равад. Бояд қайд кунам ки истилоҳи тағйирёбии иқлим ва гармшавии глобалӣ таи 10 солаи охир рӯи кор омад ва худи ибораи тағйирёбии иқлим ин як муддати тӯлонеро талаб мекунад, ҳазорсолаҳоро дар бар мегирад ва тағйироте ки ҳозир ҳаст ин як тағйирот дар раванди кори иқлим мебошад. ҳифзи захираҳои обӣ ва ҳифзи пиряхҳо фақат кори як муассисаҳои дахтор нест ва ҳодисаҳои бузурги табиат дар якҷоягӣ дастаҷамона ҳал карда мешаванд ва инсоният фақат метавонад дар ин раванди тағйирёбии иқлим бо зиёд кардани масоҳати сабзазорҳо, зиёд кардани масоҳати ҷангалзорҳо, яъне ки ба кишвари сабз табдил додани ҷумҳурии Тоҷикистон, хеле ки ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи ниҳолшинониро ба қайд гирифта шудааст ки то соли 2040 зиёда аз 2 миллиард дарахт дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон шинонда шавад. Агар ин иқдом амалӣ гардад, боварӣ дорем ки як омили хуб барои сарф гардонидани иқлим мусоидат мекунад. аҳамияти масъала аз он ҳам бештар аст ки тақрибан 1 миллиард аҳолии ҷаҳон аз оби манбаъҳои кӯҳӣ аз ҷумла пиряхҳо вобастаанд. яъне ҳар тағйироте ки ба ин захираҳо таъсир мерасонад метавонад ба амнияти обӣ, озуқаворӣ ва ҳатто суботи иҷтимоии минтақаҳои гуногун таъсири ҷиддӣ расонад. аз ин рӯ дар маҷмӯъ ҳифзи пиряхҳо танҳо масъулияти як кишвар набуда, он ба як масъалаи ҷаҳонӣ табдил ёфтааст. албатта ташаккулёбии захираҳои обӣ дар ҳавзаҳои дарёи амударё ва сердарё асосан аз захираи барф ва ҳолати пиряхҳо вобастагии калон дорад. албатта агар як нуқтаи назарро қайд намоем, агар дар фасли тобистон дар давраи истифодабарии захираҳои обӣ барои кишоварзӣ, ҷоришавии оби дарёҳо аз ҳисоби пиряхҳо ташаккул меёбад ва албатта камшавии пиряхҳо, нестшавии пиряхҳо ин як ҳолати хатарнок дар солҳои оянда барои ҳамаи минтақаи Осияи марказӣ дорад. валекин роҳҳои пешгирӣ, роҳҳои мутобиқшавӣ ва амалӣ намудани чорабиниҳо ҷиҳати дастаҷамона истифода бурдани захираҳои обӣ ва гӯё ки самаранокии онро таъмин намудан ин вазифаи ҳамаи гӯё ки минтақаи Осияи марказӣ ба шумор мерафт. барои коҳиш додани таъсири манфии тағйирёбии иқлим ва ҳифзи табиат андешидани тадбирҳои мушаххас зарур аст. пеш аз ҳама рушди энергетикаи сабз ва кам кардани партовҳои газҳои гулхонаӣ метавонад суръати гармшавии глобалиро коҳиш диҳад. ҳамзамон истифодаи оқилонаи захираҳои обӣ махсусан дар соҳаи кишоварзӣ метавонад фишор ба манбаъҳои табииро кам намояд. дарки аҳамияти ин масъала ҷомеаи ҷаҳониро водор месозад ки барои ҳифзи пиряхҳо тадбирҳои муштарак андешида шаванд. зеро ҳастии организми зинда аз об сарчашма мегирад ва бидуни пиряхҳо захираҳои устувори обӣ вуҷуд дошта наметавонанд. тоҷикистон дар ин сам нақши муҳим ва пешсафона дорад. кишвари мо зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста масъалаҳои обу иқлим ва экосистемаро дар сатҳи байналмилалӣ матраҳ намудааст. аз ҷумла бо ташаббуси Тоҷикистон як қатор иқдомҳои муҳими ҷаҳонӣ амалӣ гардидаанд. эълон гардидани соли байналмилалии оби тоза 2003 ки ба баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷаҳонӣ оид ба аҳамияти об мусоидат кард. 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт 2005-2015 ки ба бехатарсозии идоракунии захираҳои об равона шуда буд. 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор 2018-2028 ки ҳадафи он таъмини истифодаи оқилонаи об мебошад. ҳамчунин бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои 2025 ҳамчун солҳои байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон гардид ки бори дигар аҳамияти масъалаи обшавии пиряхҳоро дар саросари ҷаҳон
таъкид мекунад. амалан тоҷикистон дар иртибот ба масъалаи ҳифзи пиряхҳо тадбирҳои мушаххас меандешад. масалан таъсиси марказҳои илмӣ тадқиқотӣ барои омӯзиши пиряхҳо, мониторинги доимии ҳолати онҳо ва ҳамкорӣ бо созмони байналмилалӣ аз ҷумла созмони милали муттаҳид барои мубориза ба тағйирёбии иқлим. президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзи ба сари қудрат омаданаш дар бораи таърих, фарҳанг, тамаддуни халқи тоҷик изҳори назар менамоянд ва имрӯзам ин андешаро идома медиҳанд ва дар баробари масъалаҳои муҳими таърихӣ инчунин ба масъалаҳои глобалие ки сайёраро ба ташвиш овардааст изҳори назар менамоянд. қариб 20 сол аст ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар масъалаи об ва проблемаҳои он изҳори назар менамояд. дар баробари ин соли сеюм аст ки дар бораи муаммо ва мушкилоти ҳифзи табиат, тағйирёбии иқлим, бахусус аз байн рафтани пиряхҳо ки қисми зиёди он пиряхҳо дар тоҷикистони азиз аст изҳори назар менамоянд. ба ҳамин хотир президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба фаранса ва штатҳои муттаҳидаи америка сафар карданд. дар конференсу симпозиумҳои сатҳи баланд иштирок намуданд. назару андешаҳояшонро пешниҳод карданд. аз созмони милали муттаҳид хоҳиш намуданд ки соли пиряхҳоро эълон кунанд ва ҳамчунин масъалаи глобалӣ будани обшавии пиряхҳоро ҳамчун омили тағйирёбии иқлим мавриди муҳокимаи олимони ҷаҳон қарор диҳанд. хушбахтона пешниҳодҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамааш аз тарафи созмони милали муттаҳид қабул гардид ва соли гузашта боз президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешниҳод карданд ки дар назди академияи илмҳо маркази омӯзиши пиряхҳо таъсис дода шавад ва албатта ин масъалаи ниҳоят ҷиддӣ ва актуалӣ дар замони муосир мебошад. тоҷикистон на танҳо ҳамчун кишвари дорои захираҳои бузурги обӣ, балки ҳамчун ташаббускори фаъоли ҳалли масъалаҳои глобалӣ обу иқлим шинохта мешавад. талошҳои он ба муттаҳид сохтани ҷомеаи ҷаҳонӣ барои ҳифзи пиряхҳо ва таъмини ояндаи устувори сайёра равона гардидааст. тоҷикистонро ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун як кишвари пешбарандаи сиёсати обу иқлим, сиёсати ҳифзи экологӣ, сиёсати амнияти экологии инсоният шинохтааст ва ҳамасола аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон силсила ташаббусҳо ба созмони милали муттаҳид пешниҳод мегардад. оиди ҳифзи захираҳои обӣ, ҳифзи пиряхҳо ва инчунин ҳифзи табиат ва сабзгардонии табиат пешниҳод мегардад ва чунки ин ташаббусҳо мазмуну моҳияти сатҳи байналмилалӣ доранд ва мушкилоти сатҳи глобалиро дар назар доранд, дар муддатҳои кӯтоҳ қабул мегарданд ва ҷомеъ амал мекушанд. ташаббусҳои ҷониби тоҷикистон ба созмони милали муттаҳид оиди ҳифзи пиряхҳо бошад. эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва инчунин дар ин радиф пешниҳоди муайян гардидани рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва инчунин бунёди як хазинаи боэътимод дар назди дафтари кории созмони милали муттаҳид аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бевосита аз тарафи сарвари кишвари мо пешниҳод гардид ва ин пешниҳод дар як муддати кӯтоҳ низ қабул гардид, дастгирӣ ёфт ва соли 2026 бошад ташаббуси баъдии ҷониби тоҷикистон оиди ҳифзи захираҳои обӣ ва ҳифзи пиряхҳо, омӯзиши пиряхҳо ва криосфера барои солҳои 2025-2034 пешниҳод гардид ва ин ҳам дар як муддати кӯтоҳ қабул гардид ва аллакай дар ин самт корҳо ба анҷом дода шуда истодааст. бубинед ки сарвари кишвари мо чӣ қадар масъалаҳои ҳассос, то чӣ қадар масъалаҳое ки бояд олимон, чӣ қадар масъалаҳои оид ба ҳаёти инсоният рабт доштаро мадди назар меоранд. имрӯзҳо бисёртар маърифати экологии шаҳрвандонро ба воситаи методҳои махсус бардоштан лозим аст, чаро ки мебинем ки дар хориҷа вақте ки пас аз истироҳат дар кӯҳ ё ки ҷангал бошад
партовҳо ҷамъ карда мешавад, ба ҷои махз оварда партофта мешавад ва мутаассифона ин омилҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба як таври ноқис ба назар мерасад. Бисёртар аз наворҳо мебинем ва аз шикояти шаҳрвандон мебинем, ки мардум баъд аз сайру гаштар дар минтақаҳои сабзазор партовҳои пластикии хешро бо худ намебаранд. баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ низ нақши муҳим дорад, зеро бедарки аҳамияти масъала ҳеҷ гуна иқдом самараи лозимаро намедиҳад. дигаргуншавии иқлим яке аз мушкилоти бузурги асри 21 ба ҳисоб меравад, ки таъсири он ба тамоми гӯшаҳои ҷаҳонро фаро гирифтааст. баланд шудани ҳарорати миёнаи замин, тағйирёбии таркибии боришот, зиёдшавии офатҳои табиӣ ва обшавии пиряхҳо нишонаҳои асосии ин раванд мебошанд. тибқи маълумотҳо, фаъолияти инсон, махсусан партоби газҳои гулхонаӣ сабаби асосии гармшавии глобалӣ мебошанд. паёмадҳои дигаргуншавии иқлим гуногунанд: хушксолӣ, обхезиҳо, кам шудани захираҳои об, коҳиши ҳосили кишоварзӣ ва таъсир ба саломатии инсоният. аз ҷумла обшавии пиряхҳо метавонанд дар кӯтоҳтарин муддат ҳаҷми обро зиёд намоянд, аммо дар дарозтарин муддат ба норасоии об оварда мерасонанд. дар маҷмӯъ мубориза бо раванди манфии дигаргуншавии иқлим вазифаи умумии тамоми инсоният буда, танҳо тавассути ҳамбастагӣ ва амалҳои муштарак метавон ояндаи устуворро таъмир намуд. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад. то дидори навбатӣ, хайр.